وطن از میری دل میسازم در کوه در سنگ و گل میسازم. даври аввали узмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи дурдасти вилояти хатлон Носири Хусрав ҳам ҷамъбаст гардид. дар ин ноҳия 12 нафар дӯстдорони санъату ҳунар ҳамчун довталаб дар озмуни болозикр ширкат варзидаю ҳунару малакаи худро ба аъзои ҳакамон нишон доданд ва барои сазовор шудани ҷои аввал ва роҳхат гирифтан ба даврҳои баъдӣ миёни ҳам рақобат карданд. шахсан барои ман ҳамчун як довар ва ба сифати як тамошобини оддӣ ҳам бисёр маъқул буд, ба он хотир ки дида мешуд ки мардум аз худашон як шавқмандӣ нишон медиҳанд, не чизи сохтакорона нест, балки худашон алоқа ва шавқ муҳаббат доранд ба ҳамин гуна корҳо. вақте ки ҳамин чизҳо табиӣ ҳастанд дар вуҷуди инсон, вақте ки инсон худаш ҳунар дорад, худаш завқ дорад ва мехоҳад онро барои дигарон пешкаш кунад, албатта аз ҷониби бинанда низ хуб пазируфта мешавад. ба гуфтаи аъзои ҳакамон довталабони озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ин ноҳияи дурдаст нисбат ба рушди санъату маънавиёт таваҷҷӯҳи хоса доранд, зеро дар озмуни имрӯза аз рӯи ҳама номинатсияҳо аз худ маҳорати баланд нишон доданд. он чизе ки мансуб ба кори худи ман аст, яъне ҳамчун аз нигоҳи суханшиносӣ, шеършиносӣ, матни адабӣ бисёр матнҳои хуб омода карда буданд, матнҳое ки мавзӯъҳои истиқлол, ваҳдат ва дигар масоили муҳими рӯзро ифода мекарданд ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар ин ноҳия корҳои фаҳмондадиҳӣ, ватандӯстӣ, мавзӯи истиқлол, ҳамин мавзӯъҳо хуб кор карда шуданд дар байни мардум ва ҷавонон бо як шавқмандӣ, бо як алоқаи зиёд ба ҳамин мавзӯъҳо роҳ оварданд ва табиист ки дар ҳамин озмун низ ин кори онҳо аз худаш нишон медод ки воқеан мардум таваҷҷӯҳи зиёд доранд ба ҳамин мавзӯи ватандӯстӣ. қобили зикр аст ки озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар се давр яъне ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ баргузор мегардад. ҳоло ки даври аввали он дар ноҳияи Носири Хусрав ҷамъбаст шуд, ғолибон имкон доранд то даврҳои баъдӣ тайёрии худро боз ҳам беҳтар намуда барои пирӯзӣ талош варзанд. ки дар ин ноҳия аз 12 нафар довталабе ки назди аъзои ҳакамон баромад карданд, танҳо 5 нафари он аз рӯи номинатсияи сарояндагӣ дар жанрҳои анъанавию эстрадӣ ғолибият ба даст оварда роҳхат ба даври вилоятии озмун гирифтанд.